ҳамсари гурезбоев 16 рӯзи ахир дар беморхона аст. ба ӯ гуфтанд, ки гирифтори сиёҳзахм шудааст. من راست بگم خیلی هیچ اویله من ندیدم ولی آوردم 2 کیلو گوشت آوردم اینجا چخیل وقت خودشون ریزه کردن چخیل خیلی شوشتن نمک کردن اما یک وقت آمدم که بعدم چلیک سیاه شده سای چلیک سیاه شده بعد همه خیلی دم میکرده رنگی همی چشم میآوردم بری همی سیاه شده خیلی چی میشه او ای تاز مثال بگم زردو میگیره بعد خیلی دیدم که وضعیت دستشون بزی من گفتم خیلی روی یک دکتر بنشون دیگه دکتر بنشون دیگه چی گفته ба гуфтаи ӯ захми дасти ҳамсараш дар аввал хурд буд, аммо табибон ба иллати нодуруст мушаххас кардани бемориаш дасти ӯро ҷарроҳӣ карданд. ҳак ба меранги уҷа ба поликлиник меган амҷа раст мера ам кадом доктори нофам мегире чи мегана чок меканада мебура ки вай аи касал набуда касали ам мисол чиди буда ами буда. хонаводаи гурезбоев танҳо нестанд, ки баъд аз забҳу истифодаи гӯшти гови мариз ба ин беморӣ сироят ёфтанд. дар деҳаи ҳуснободи ҳисор дасти кам 10 нафар бо ин беморӣ дар беморхонаи сироятии ноҳия бистарӣ шуданд. 8 нафар аимда гов хешда ҳамаги ду гов шудага. Ин гов ба ягон беморӣ омада буд, чӣ хел буд ки? Беморӣ ам набуд, ягон хел беморӣ ам надоштан. Овардян гуфтан бемор гуфта баъди димбора гов ки куштан у гов худаш ғалти баъд ди кушта фурӯхтан баъд омада дидан ки 10 рӯз пас ба фаҳмидан ки каса ирма ай балниса фаҳмидан ки гуфтан ҳамин хел касала шумо гов куштед мо гуфтам ҳо гов куштам ай ҳамин фаҳмида ба омада лаборатория кардагия. гирифторони ин беморӣ мегӯянд гӯшти гови беморро нахӯрдаанд ва зоҳиран беморӣ дар натиҷаи олудагӣ ба хуни гови бемор ба онҳо сироят кардааст. 4 рӯз пас эҳсос кардам. Баъд шуд. баъди 4 рӯз пас баъд оҳиста мобайни 12 рӯза калон шуд. ҳамиқа шуд. ай зиёд нашуда. балниса рафтем, хеле хуб омад, дидам ҳамин хеле укола ки кардам, дига и паҳншавӣ намемонда. ҳамин ҷошда меса, ҳамин хеле мебиёра ҳамашуда, ҳамин ҷамъ мекунам мебурора. аммо табибон вуҷуди ҳамагуна хабарҳо дар мавриди гирифтории сокинони деҳаро ба бемории сиёҳзахм рад мекунанд. 8 нафар муроҷиат кардагӣ махсус курпашоҳо ҳаста бо баъз махсус захмҳо мешавад ки ҳамун сари вақт агар ва нигоҳубин накунеду ва чӣ накунед ин катиам захми сурати пӯст мешуд. мо гумонбар гуфта ҳамин чиза гирифта тавбат кардем, ягонташ тасдиқ худашон наёфт. оиди қарасон дар беморхонаи сироятии ноҳия бемориро як захми содда медонанд. аммо ҳамсари гурезбоев дар як тамоси телефонӣ гуфт табибон таъкид карданд ки дар бораи ин беморӣ бо хабарнигорон суҳбат накунад. қишлоқ рафтан баъди умадан рафтани шумо қишлоқи мо рафтан ҳам хеле чизе гуфтан ки вай хуҷайни мана ҷанг кард гуфт ки охи чи ягон гапи зиёдӣ нагӯ. ман гуфтам ҳақиқат бояд рӯи об бошад. масъулини вазорати тандурустӣ ва хадамоти санитарию эпидемиологии тоҷикистон аз ин ҳодиса изҳори бехабарӣ карданд, вале гуфтанд дар сурати собит шудани дурустии хабар онро дар ихтиёри расонаҳо мегузоранд.